Ассалому алейкум, бародари азиз, шумо дар канали Таҷик Нахайпи қарор дорем. Бародаро, аҳамият ден ина видеои ровна як ҳафта пеш ман видео кардам. Якчира аҳамият ден ин видео ки ман дар шотам 8500 и видео пешина рости гап ман просто ёфтам ин видеора дар биржаи Хуоби. Ethereum Fi. Более боло аҳамият ден чӣ хел монета выглядит мекунад, чӣ хели монета аҳамият ден Ethereum Fi. Медроем ёкин дар шоти ман ҳамин монета ҳастай. Ин видеои пешинаи. Баъд чӣ кор мекунем? Мо меоем ҳамин монетаро. Ина монета. Ман ин монетаро ба $1, $2, $3, $4 харидагӣ ҳар хел ҳамин $20 пик шуда буд. Чӣ гап шид? Камтар вақт мезгара. Якум бор нестай. Ина Ethereum Fi. Fire. Так, ана кози мо медроем биржаи чӣ? Биржаи Хуоби. HTX. Так, мо дромем. Что партов тамошо кунем давомшо бародаро. Так, ози куами монетаи ёфте монетаи аш нестай монетаи Ethereum Fi чӣ шид? Ethereum Fi ба монетаи DIS баробар шид. Мо нигоҳ мекунем. Марҳамат дина бародаро. Ҳамун монета просто номаш алӣ шид. Баъд чӣ гап мешавад? Нома алиш мекунанд, одамо уже мефурӯшанд монетошона. Вақте ки одамо монетаро бифурӯшанд, нархи арзон қат мефурӯшанд. Барои ҳамун чӣ гуфтаниям, ёкин биржое ки проверка кардагӣ нестай, биржое ки хеле беспантовияй, илтимос монета нахарен. Вақте даже хариден, монетаотона барорен. И ошибкаи ман ҳай, ман мефаҳмам. Барои ҳамун шумо ҳамин ошибкаро накунед. Ҳар биржае ки хеле махинатсияро мекунад, надроенда. Барои ҳамун чӣ гуфтанем бародаро ки хеле моментое мешавад ки мегира биржа просто номи монетаро алиш мекунад, худаш буфураш, алиш мекунад, фураш намекунад. Дар случаи мо чӣ хеле ки баъд чӣ метавонем десем, монетаи Ethereum Fire нестай. Ки ҷои шидай намедонем. Барои ҳамун бародаро илтимос, биржоеро ки проверка накардаем, надроед. Ман ин шатара хӯрдагиам якум бор нестай хеле ситуатсия шидеста омада. Барои ҳамун бародарои азиз, и махинатсияи биржае. И хелқати одаморо фаҳм мекунад, монетаошона беқадр мекунад. Оҳиста оҳиста монета уже ҳамин монетаро номша алиш кардак, ҳама мефурӯшаш, монета меғалта, мешавад 10 центи, 1 центи, баъд оҳиста оҳиста хеле нол мешавад. Биржа просто снимач мекунад. Ин махинатсия калоне. Барои ҳамун биржаи Хуобиро ягон касе совет наметавам. Ман чӣ видео мекунам? Ман ёки дар Bybit мекунам, ёки дар Binance. Хуби хуб Binance. Чӣ ба хуби хуб Binance? Барое ки Binance пешакӣ мегӯяд ки делистинг мекунад ёки намекунад. Шу аҳамият мети деимаш монетаро номошона соф дида нестем ки Binance номи монетаро алиш кунад худ ба худ. Барои ҳамун бародарои азиз, обязательно хеле моментаро айдаст натен. Канали Telegram каналда подписаться кунен. Обязательно пацано қати ягон биржа агар надонен, як бинависен ки ами чӣ биржа чихе, не ки мада боша проверени биржа камай. Барои ҳамун илтимос, не даже и биржаи популярния, и биржаи простой нестай ки мегӯем ки хай ман Кроносам хеле махинатсия карги буд. Ина бойна яки самтари. Барои ҳамун обязательно бародаро и видеоро тақсим кунед ки нахеле моментое нашавад ки шумо конкретно мехаринед. Чӣ ситуатсия мара ден? Ман харидам, ин ҳамин монетаро харидам. Ин оқибат чӣ шид? Гирифтам просто номи монетаро алиш кардам. Ам хеле биржаро надроем. Вақте ки дромадем, сразу монетаро бирорем ки монетаи шуморо номша алиш накунанд, хичонда подгоняд накунанд. Обязательно класса бичухед, Telegram подписаться кунед, дар канали YouTube подписаться кунед. Я поддержка ануми шумо бародаро.